салом ҳамватанони азизи ман яке аз ҳамватанони шумо аз ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва ба Муҳиддин Кабирӣ ва Муҳаммад Иқбол Садриддин гуфтани онро дорам ки эй хоинони ватан ва эй сагоне ки худро зоҳиран ватандӯсту ватанпарвар мешуморед ва дар роҳи ислом худро бо либоси исломӣ ва ватандӯстӣ мардумро фиреб карда истодаед. шумо чунон беақлу сода ва нодоне ҳастед ки устуворӣ ва нерӯи имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистони моро дарк карда наметавонед. Тоҷикистони мо акнун 30 сола шуд ва дар ҷоддаи роҳи худ устувор мебошад. барои ҷавоби дандоншикан додан ба шумо бар ин сагони хоин ва ватанфурӯш ҷавоби дандоншикани занони тоҷик оё басандагӣ намекунад? ва оё мардуми тоҷикро мехоҳед то ҳол фиреб диҳед? мардуми тоҷикро зарур аст ки ба суханони ин сагони ватанфурӯш дигар бовар насозанд ва эътимод низ набанданд, чунки мардуми шарафманди Тоҷикистон тавассути ҳушёрию далерӣ ва зиракие ки онҳо дар худ доранд ва дар ботини худ доранд бояд ки ҳаргиз фирефта нашаванд. лаънат ба шумо бар ин хоинони ватанфурӯш. ин суханони ман ба Муҳаммад Иқбол ва Муҳиддин Кабирӣ тааллуқ дорад. лаънат ба шумо.